салом дӯстони азиз ва умначои канали мошин тиҷи. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран мошинои фурӯшихтонро дар номери дар рӯи экранаи WhatsApp имода равон кунед. дар видеонавори имрӯза 12 мошини фурӯшии беҳтарин мошинои бародаро. дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикротонро ҳатман нависед. шахсоне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман подписатсия кунед, зангулачаро зер кунед то ки якуми шуда видеои моро тамошо кунед. мегзарем ба навори имрӯза. якум мошини фурӯшии Nexi Daiwa ки соли бароришиш 1995 солае. объем моторош 1.8 литрае. коробка передачаш механикае. сӯзишвориш танҳо бензинае. яксола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер дорад. 4 электропакет ҳамаша дорад. ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 15 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 100 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. фикротонро баъди видеоро тамошо кунанд дар комментария ҳатман нависед. дуюм мошини фурӯшӣ Hyundai Solaris соли бароришиш 2012 солае. объем моториш 1.4 литрае. коробка передачаш механикае. сӯзишвориш танҳо бензинае. 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. кондитсионер 4 электропакет ҳамаша дорад. ҳамаш кор мекунад. 4 баллони навзадагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 78 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 520 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. шахсоне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман подписатсия кунед, зангулачаро зер кунед то ки видеои нави моро тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшии Mitsubishi ки соли бароришиш 2007 солае. объем моториш 1.6 литрае. коробка передачаш механикае. сӯзишвориш танҳо бензинае. ҳама ҳуҷҷатош 100%. страховка кадагиай. кондитсионер 4 электропакет ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархша 300 000 рубли русӣ гуфтесай. бо савдоам мешавад. алишам мешавад ба ягон мошине ки дар тоҷикистон боша. 97 сол боло боша. астраҷияи мерседесай фарқ надорад. састаниш соз боша. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли бароришиш 1999 солае. объем моториш 1.8 литрае. коробка передачаш механикае. сӯзишвориш бензин газай. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 9 моҳ танировка. 4 баллони навзадагӣ. кондитсионер 4 электропакет ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархша 44 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 293 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ Nissan Qashqa соли бароришиш 2007 солае. объем моториш 2 литрае. коробка передачаш автоматикае. сӯзишвориш танҳо бензинае. яксола ҳуҷҷат дорад. страховка без ограничени кардагиае. мошин 4 электропакет. кондитсионер ҳамаша дорад. ҳамаш кор мекунад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархша 470 000 рубли русӣ гуфтесай. бо савдоам мешавад. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. шашум мошини фурӯшӣ
اوپل خچیبک соли бароришиш 1997 солай. Объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. Сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. Кондитсионер 4 та электропакет дора, ҳамаш кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 32,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 213,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии Lada Priora ки соли бароришиш 2008 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. ҳама ҳуҷҷатош 3 моҳи дигар мондай. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне шаҳри Қурғонтепа. нархиш 36,000 сомонай. бо савдоам мешавад. бо рубли ҳозира гардонем 238,000 рубли русӣ мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии Chevrolet Cruze ки соли бароришиш 2012 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. кондитсионер 4 та электропакет мултирул сиделниҳо абагирефт ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 60,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 397,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. нуҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли бароришиш 1995 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллонаш тамом кардагиай. 4 баллона алиш кардан дар кораи тамом. резиноша дигар дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархша 17,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 113,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшии Opel Sedan ки соли бароришиш 1994 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. мошин хела шидай ховай. моторша нав кадагиян дигар ховай. соҳибаш дар Москвай. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. нархша 15,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 100,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. ёздаҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2111 соли бароришиш 2003 солай. объем моториш 1.5 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. мошин 4 баллони миёна дорад. мошин худаш вообще дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. нархша 9,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 60,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед.
бародаро лайка фаромӯш накунед. Фикротона баъди видеоро тамошо кан ҳатман дар комментария нависен. 12 мошини фурӯшӣ ваз 21099 соли бароришиш 2004 солай. Объем моториш 1.6 литрай. Коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензини холияй. 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин дигар ягон камбудӣ надорад. 4 баллони навзадагиай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархша 13500 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 90000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экран марҳамат занг занед. хайр то видеои оянда.